ассалому алайкум бинандагони гиромии мухлисони барномаи футболи осиё. Бо умеди хушоии рӯзгоратон ба нашри навини барномаамон шурӯъ мекунем. Дар барномаи имрӯза Истиқлол Ан-Насри Арабистони Саудиро дар варзишгоҳи марказии шаҳри Соор қабул кард. Дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар раддабандии нави Федератсияи ҷаҳонии футбол як зина боло рафт. Сиёсат асту футбол. Чӣ тавр Трамп Криштиану Роналдуро ба ҳузураш даъват кард. Варзишгоҳи баландтарин дар ҷаҳон дар шаҳри Ниюми Арабистони Саудӣ сохта мешавад. мураббиёни тоҷикистони Нефчии Фарғонаро баъди 21 сол аз нав чемпиони Ӯзбекистон карданд. Виталий Левченко чӣ мегӯяд? Дастаи мунтахаби духтарони то 18 солаи Тоҷикистон ҳамаро ҳайрон кард. Рустам Ятимов ва дастаи Ростов дар Лигаи бартари Россия боз ба бохт рӯбарӯ гардид. Рубини Рашид Раҳимов дар ин давр чӣ кор кард? Сухдиёна бо Зоир Ҷӯрабоев дар даври навбатии Лигаи бартари Ӯзбекистон мувоҷиҳаи шикаст шуд. Ҳаким Фузайлов ва дастаи Хоразм боз дар бозиҳои плей-оффи Лигаи бартари Ӯзбекистон бозӣ мекунад. Ҷопон дар ҷоми ҷаҳони наврасон аз Австрия мағлуб шуд. Дар Лигаи бартари чемпионҳои Осиё чӣ гап? Дастаи Истиқлоли Тоҷикистон дар бозии гурӯҳӣ пеш аз охири Лигаи дуи чемпионҳои Осиё бо пешсафи гурӯҳ дастаи Ан-Насри Арабистони Саудӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Соор қувва озмуд. ситораи футболи ҷаҳон Криштиану Роналдо ин навбат низ ба бозӣ ба Тоҷикистон наомад. Ан-Насравиҳо 2 рӯз пеш аз шурӯъи ин бозӣ ба Тоҷикистон ташриф оварданд. Дар ҳайати даста Феликс Брозович Мартинес ва дигар бозигарон ба ин вохӯрии пеш аз даври охир дастаро ҳамроҳӣ карданд. Ан-Насрро дар фурудгоҳи Душанбешаҳр намояндагони тими Истиқлол, тафроти Арабистони Саудӣ, ҳамчунин хабарнигорон ва мухлисон пешвоз гирифтанд. муфассал дар ин бора дар барномаҳои наздиктарини футболи Осиё маълумоти дақиқ хоҳем дод. дастаи мунтахаби Тоҷикистон оид ба футбол дар раддабандии нави Федератсияи футболи ҷаҳонӣ ба зинаи 101 баромад. Ин дар ҳоле аст ки футболбозони тоҷик дар бозии охиринашон бар дастаи мунтахаби Тимори Шарқӣ бо натиҷаи 5-0 пирӯзӣ ба даст оварданд. Мунтахаби Тоҷикистон дар натиҷа соҳиби 472 имтиёз гардида шумораи холҳояшро дар маҷмӯъ ба 1224 адад расонид. ҳол дар раддабандии дастаҳои Конфедератсияи футболи Осиё Тоҷикистон дар мавқеи 17-ум аст ва дар миёни кишварҳои пасашӯравӣ аз Қирғизистон, Арманистон, Қазоқистон, Озарбойҷон, Эстония, Туркманистон, Латвия, Литва ва Молдова пеш гузашта пас аз Украина, Россия, Ӯзбекистон, Гурҷистон ва Беларус ҷойгир шудааст. яъне дар қатори шашгонаи беҳтарини иттиҳод мебошад. расонаҳои ҷаҳонӣ сафҳаи аввали хабарҳояшонро дар бораи бозигари дастаи Ан-Насри Арабистони Саудӣ Криштиану Роналдо, ки бо даъвати президенти Амрико Доналд Трамп дар ҳайати роҳбарияти ин давлат ба Амрико омад, орои торо доданд. ба қавли Доналд Трамп, писараш дилбохтаи Криштиану Роналдо будааст ва аз падар хостааст, ки ӯро ба Амрико даъват кунад. Доналд Трамп бо Криштиану Роналдо тақрибан 1,5 соат дар бораи чизе суҳбат кард, ки дар ин бора кам менависам. даъвати Криштиану Роналдо аз ҷониби Трамп боз шӯҳрати ин бозигар нобиғаи футболи ҷаҳонро, ки ба 38 солагиаш нигоҳ накарда ҳанӯз аз ҷавонон беҳтар майдондорӣ мекунад, боло бурд. худи Роналдо дар бораи сафараш ба Кохи Сафед ва вохӯриаш бо Трамп, ки ба ӯ калиди тиллоӣ тақдим кард, чунин шарҳ додааст: ташаккур ҷаноби президент барои даъват ва истиқболи гарме, ки шумо ва хонуми аввали Амрико ба ману ҳамсари ояндаам ҷорҷино нишон додед. аз шумо сарфарозам. ҳар яки мо аз худ нақше мегузорем ва ман омодаам, ки саҳми худро барои илҳом бахшидан ба наслҳои нав, барои бунёди ояндае, ки ҷасорат, масъулият ва сулҳи пойдорро мехоҳад, гузорам. Трамп бошад аз зеҳни сунъӣ истифода бурда чунин наворҳоро таҳия кардааст, ки баҳои баланд гирифт. баъди даври 29-ум, як давр пеш аз анҷоми бозиҳои Лигаи бартари Ӯзбекистон, Нефчии Фарғона таҳти роҳбарии мутахассисони Тоҷикистон баъди 21 сол унвони чемпиониро аз нав ба даст овард. Нефчӣ дар варзишгоҳи Истиқлол дастаи Қизилқумро ба ҳузур пазируфт. шогирдони Виталий Левченко бо кӯмаки Алишер Одилов дар дақиқаи 3-ум ҳисобро кушоданд
ва ин гол ба онҳо пару боли наве кушоду ҳамин бозигар бори дигар дар дақиқаи 19 аз партоби Марушич довро афзуд. ҳарчанд Нурхонов аз дастаи Қизилқум дар дақиқаи 60 ба дарвозаи Нефчӣ голе зад, аммо Нефчӣ ба ин гол боз бо ду голи дигар ҷавоб гаронида ҳисобро ба 4-1 расонид. дар голзании Ҷамшед Искандаров ва Иброҳим Халил Юлдошев саҳми худро гузоштанд. ин ғалаба имкон дод ки Нефчӣ пеш аз муҳлат унвони чемпиониро дар Ӯзбекистон сарфароз гардад. дар ин даста ба ғайр аз сармураббӣ Виталий Григорьевич Левченко, ҳамчунин Анвар Нурқулов ба ҳайси мураббӣ ва Фарух Бердиев ба ҳайси мураббии дарвозабонҳо фаъолият доранд ва онҳоро мо ба ин дастовардашон муборак мегӯем. дӯстони гиромӣ, Виталий Левченко ҳоло бо мо дар тамосанд ва Виталий Григорьевич ба шумои ёваронтон ва ҳамчунин бозигарони дастаи Нефчӣ ва мухлисони он ин ғалабаро муборакбод мегӯем. ғалаба дар Лигаи бартари Ӯзбекистон ба осонӣ ба даст наомадааст. Очень сложно, Акалыдин. Простых как бы чемпионств не бывает. Мы прошли через многие сложности, вот, через большое давление прошли, поэтому это чемпионство вдвойне ценнее, то, что мы преодолели вот такое как бы давление, такое сопротивление, но все равно мы добились своей цели, и болельщики очень долго ждали. 24 года футбольный клуб Нефчи не становился чемпионом, поэтому это вдохновляет и вызывает гордость, что мы все-таки переломили эту ситуацию и стали чемпионами. Поэтому всех я поздравляю. Спасибо, кто болел в Таджикистане, спасибо, кто болел в Узбекистане, поэтому это общая победа, и мы делимся этой победой со всеми, потому что это праздник для всех болельщиков, для всех футбольных людей, которые есть, которые понимают, разбираются, поэтому это общая победа, мы гордимся, что мы ее достигли. мо аз Тоҷикистон ҳамеша ба шумову дастаатон мухлисӣ мекардем. шумо дар дастаи Истиқлоли Душанбе будед ва имрӯз дар варзишгоҳи Истиқлоли Фарғона ба комёбӣ ноил шудед. Мухлисон чӣ гуна ин пирӯзиро таҷлил карданд? Ну, действительно, праздник большой был. Это атмосфера, которую, тяжело передать словами, потому что были болельщики из Таджикистана, кстати, с Куджанта были болельщиков очень много, поэтому я как бы видел мельком их, не смог пообщаться, не смог подойти, но были болельщики, поэтому атмосфера очень была футбольной, 20 тысяч, все ждали, все готовились. Вот, в этой ситуации самое главное было оправдать их надежды, да, потому что футбол мы можем предполагать, а футбол располагает, поэтому результат никто не гарантировал, но вот эта вот атмосфера, она висела как бы или в воздухе, да, ты дышал этой атмосферой, что надо сделать один шаг, и ты выполнишь задачу и принесешь людям такой большой и огромный праздник. Поэтому болельщикам большой респект, вот, они то же самое готовились, у них много было заготовок, много было речевок, вот, они очень были организованы, вот, и я надеюсь, что наша игра принесла им еще дополнительные положительные эмоции, вот, потому что игра была качественная, и они насладились и футболом, и результатом, и, естественно, чемпионством, которое они очень долго ждали. хабарҳои зиёде ҳастанд ки шуморо ба чемпионати Қазоқистон даъват карданд ва дастаҳои зиёде мехоҳанд шумо мураббиашон бошед. Чӣ нақшаҳо доред? Планы пока надо довести чемпионат до конца, потому что у нас осталась крайняя игра. Мы играем в Хорезме на выезде, вот, поэтому нам надо довести этот чемпионат до конца на мажорной ноте, хорошо подготовиться к игре. Вот, и дальше будем садиться, будем разговаривать, будем общаться, потому что действительно есть интерес. Вот, вы сами понимаете, когда есть результат, то и к тебе проявляет интерес какие-то другие клубы из других стран. Поэтому здесь ничего удивительного нет. Первое, то, что надо сесть, пообщаться с Хакимом, вот, потому что у нас сложились довольно такие, во-первых, рабочие отношения, а во-вторых, теплые отношения, поэтому надо выслушать, что он скажет, что он думает по этому поводу, я скажу, что я думаю, вот, и там будем определяться, куда дальше путь держать, или оставаться здесь, или куда-то в другую страну ехать.
дастаи нефчӣ дар чемпионати имсолии O'zbekiston аз 29 бозӣ дар 19 вокурӣ ғалаба карда 7 мусовӣ ва 3 бохт дорад. Таносиби тӯпҳояш 49 бар 22 буда 64 имтиёз ба даст овард ва аз дастаи ҷои дуввум Насафи Қаршӣ 5 имтиёзи бештарро комёб гардид. дар ин давр дӯстони гиромӣ дар лиги бартари O'zbekiston сухдиёнаи бозигари дастаи мунтахаби Тоҷикистон Зоир Ҷӯрабоев дар майдонаш аз Бунёдкор бо натиҷаи 2-0 мағлуб гардид. Зоир Ҷӯрабоев дар майдон 90 дақиқа буд. Меҳмонон тавассути голҳои Раимҷонов дар дақиқаи 45 ва Имеда Ашартиян аз Гурҷистон дар дақиқаи 60 голҳоро ба самар расониданд. дарди пой, миён, мушак ва ревматизм шуморо нороҳат мекунад. Ная Токс шуморо аз дарди мушак, устухон ва миён озод мекунад. Ная Токс дарди шуморо давост. дастаи Хоразми Шаҳром Самиев ва Ҳаким Фузайлов дар даври 29 дар сафар аз Андиҷон бо натиҷаи 3-2 мағлуб гардиданд. Шаҳром дар нимаи дуввум дар дақиқаи 46 ба майдон омад. Шогирдони Ҳаким Фузайлов дар нимаи аввали бозӣ аз дарвозашон 3 тӯб гирифтанду баъдан 2 гол заданд. Агар ҳама имконотро Хоразм истифода мебурд, шояд мавқеашро беҳтар мекард. Аммо чӣ илоҷ? бозии охири Хоразм дар майдонаш бо Нефчии Фарғона аст. ба ғалаба бар Нефчӣ ҳатто наметавонад барои аз зинаи пеш аз охир раҳо шудан кӯмак намояд. Тавре пай бурдед ду мутахассиси тоҷикистониро даври охир бо ҳам рӯбарӯ мекардааст. ба ҳар нав тавре Ҳаким Фузайлов мегӯяд дар бозии ҳазфи плей-офф кӯшиш мекунад ки дар лиги бартари O'zbekiston ба ғалаба ноил шуда боқӣ монад. Zarba gap imkon berishyapti va gol. Shedevr gol ko'ryapmiz, imkon berishyapti dedik va аз чӣ бошад ки клуби футболи Ростов баъди ғалабаҳои пайдарпай ва мусовиҳо дар 3 даври охир ба 2 бохту 1 мусовӣ рӯбарӯ гардид. Рустам Ятимов ҳанӯз дар ҳолати асосии ин даста бозии муҷаллои зебо нишон медиҳад. Аммо дар бозии даври 16 Ростов дар баробари дастаи Крила Советов дар сафар бо натиҷаи 2-0 мағлуб шуд. Иван Алейников дар дақиқаи 9 торо боз кард ва баъдан Ҷимми Марин дар дақиқаи 55 ба задани голи дуввум имконият ёфт. Ростов дар ин бозӣ 17 зарба ба сӯи дарвозаи мизбонон заданд, аммо тирашон хок хӯрд ва Ростов боз мағлуб гардид. Як давр пеш дастаи Ростов дар майдонаш аз Акрон бо натиҷаи 1-0 шикаст хӯрда буду силсилаи бурдбориҳоро ин бохт барҳам зад. Он Ростов бо 18 имтиёз дар зинаи дагум мавқеъ дорад. 4 ғалаба, 6 мусовӣ ва 6 бохт дорад. шумораи холҳояш ба 18 адад баробар аст. 29 ноябр Ростов бо Локомотиви Москав вориди майдон мешавад. дар даври гузашта дастаи Рубини Рашид Раҳимов бар Ахмад бо натиҷаи 1-0 ғалаба карда мавқеи худро дар зинаи ҳафтум нигоҳ медорад. дар ин вохӯра ягона тӯбро Мирлам Даку дар дақиқаи 76 ба самар расонид. Рубин аз 16 бозӣ 6 ғалаба, 6 бохт дошта 23 имтиёз ба даст овардааст. имрӯзҳо дар пойтахти O'zbekiston мусобиқаи Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ мавсум ба кафа миёни духтарони то 18 сола идома дорад. дастаи мунтахаби бонувони мо Тоҷикистон таҳти роҳбарии Фарҳод Холбеков нисбат ба солҳои пешин бозии хубу муҷаллое нишон медиҳанд. дар даври аввали чемпионат духтарони мо мунтахаби Туркманистонро бо ҳисоби 2-0 мағлуб карданд. Райҳона Шомродова ва Меҳринигор Мирзоева голҳои дастаи Тоҷикистонро ба самар расониданд. дар даври дуюм ҳам бозиашон хубу гуворо буд ва бо мунтахаби 18-солаи O'zbekiston вохӯриро бо натиҷаи 0-0 анҷом дода бо 4 имтиёз дар зинаи дуввум мебошанд. Гулдухтарони тоҷик бо дастаи мунтахаби духтарони Эрон низ як вохӯрии худро барпо карданд. Арабистони Саудӣ нақша дорад ки ҷаҳонро бо яке аз лоиҳаҳои пурҳашаматтарин дар таърихи футбол ба ҳайрат гузорад. тавре АС хабар дод дар доираи омодагӣ ба ҷоми ҷаҳонӣ соли 2034 ин мамлакат нақша дорад ки дар баландии осмонхарош 350 метр варзишгоҳе бунёд кунад ки ҷаҳонро тасхир намояд. ин лоиҳа бо номи Stadium Sky номгузорӣ шудааст. қисми мегаполиси шаҳри нав бо номи Ниум, як шаҳри инноватсионӣ ки айни замон дар биёбони шимолу ғарби Арабистони Саудӣ сохта мешавад хоҳад буд. Варзишгоҳ метавонад тақрибан 46 000
тамошобинро ҷойгир кунад ва пурра бо қувваи барқи офтобӣ ва бодӣ фаъолият дошта бошад. Сохтмон бояд соли 2027 оғоз шавад ва то соли 2032 дар вақти бозиҳои ҷоми ҷаҳонӣ ба анҷом расад. Ин варзишгоҳ яке аз маконҳои калидии мусобиқа хоҳад буд, ки Арабистони Саудӣ онро қадами табдилдиҳанда ё дигаркунанда барои инфраструктураи варзишии кишвар меномад. Sky Stadium ягона макони инноватсионӣ дар ҷоми ҷаҳонӣ 2034 нахоҳад буд. расонаҳо бо истинод ба расонаҳои маҳаллӣ хабар медиҳанд, ки Арабистони Саудӣ нақша дорад, ки дар доираи дархости худ 15 варзишгоҳи нав бисозад, ки ҳар кадоме дорои консепсияи меъмории худ бошанд. аз ҷумла яке аз варзишгоҳҳоро метавон дар дохили кӯҳпорае сохт, ки танҳо бо қаиқ ё қатора дастрас аст ва мустақиман ба зелайн шаҳри хаттии Ньюм мерасад. тавре нерӯҳом дар хабари амволии ғайриманқул хабар медиҳад, Ньюм яке аз бузургтарин лоиҳаҳои рушди ҷаҳон аст, ки аз шаҳри 170 километра дар соҳили баҳри Сурх бино хоҳад шуд. аз фикрҳои осмонӣ ба замин мефароем. чемпиони ҷаҳон байни наврасон дар Қатар имрӯз ба анҷом мерасад ва ғолибону барандагони медалҳо муайян мегарданд. вале дастгоҳи Осиё Ҷопон беҳтарин буд, ки то ба марҳилаи чорякниҳоӣ расид ва аз дасти мунтахаби Австрия бо натиҷаи 1-0 мағлуб гардид. ягона тӯбро муосир дар дақиқаи 49 ба нишон расонид. имрӯз дар финали мусобиқа дастаҳои мунтахаби Португалия ва Австрия дар вохӯрӣ барои ҷои сеюм мунтахабҳои Бразилия ва Италия бо ҳам қом меозмоянд. ёдрас мекунем, ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ин ҷоми ҷаҳон дар гурӯҳи А бо дастаҳои Амрико, Буркина-Фасо ва Чехия ҳунарнамоӣ карда аз гурӯҳ боло нарафт. лигаи чемпионҳои бартари Осиё ба даври панҷуми худ расид ва шоми дирӯз дастаи трактори Эрон дар Ӯзбекистон дастаи Насафи Қарширо бо натиҷаи 1-0 шикаст дода ба зинаи дуввуми ҷадвали Ғарби Осиё баромад. Реги Лушкаи Албанӣ дар дақиқаи 17 голи ғалабаоварро ба дарвозаи Насаф зад. ғайричашмдоши мутахассиси футбол Ал-Аҳли Арабистони Саудӣ дар майдонаш аз Алғаррофаи Қатар бо нишондоди 1-0 шикаст хӯрд. Усмон Камара ягона голро дар дақиқаи 81 ба номи худ сабт кард. дастаи дигари Қатар Ад-Дуҳайл низ дар баробари боз як дастаи Арабистони Саудӣ Ал-Иттиҳод бо натиҷаи бузурги 4-2 пирӯзӣ ба даст овард. дар ин вохӯрӣ Одил Будбинаи Алҷазоирӣ бо 3 гола қаҳрамон шуд. дақиқаҳои 5, 23 ва 53 барои ӯ хотирмон шуданд ва дар ин дақиқаҳо ӯ голҳояшро ба самар расонид. як тӯби дигарро Патек ба номи худ сабт кард. аз дастаи Ал-Иттиҳод Карим Бензема дар дақиқаи 76 ва 83 муаллифи гол гардид. охирин бозие ки дар лигаи бартари Ғарби Осиё баргузор шуд, ин дидори дастаҳои Шабоби Алаҳли Имороти Муттаҳидаи Араб ва Алғаррофаи Қатар буд, ки бо мағлубияти меҳмонон бо натиҷаи 2-0 анҷом ёфт. голҳоро Сантос Силва дар дақиқаи 9 ва Гилерме Бала дар дақиқаи 28 ба ҳадаф расониданд. бозиҳои боқимондаи лигаи чемпионҳо имрӯз ва пагоҳ баргузор мегарданд. бо ин хабар барномаи навбатии футболи Осиёро ба поён мерасонем. боқӣ сеҳатманду пирӯз бошед. хайр то боздид.